зубайдуллоҳи амондуллоҳ 1 октябри соли 1966 дар ҷумҳурии тоҷикистон чашм ба олам кушодааст. пас аз фароварди дабистони зодгоҳаш донишҷӯи донишгоҳи техникӣ ба номи абурайҳони берунии шаҳри Тошканти ҷумҳурии Узбекистон мешавад ва соли 1991 донишгоҳи мазкурро бо ихтисоси муҳандиси конҳои зеризаминӣ хатм мекунад. чанд вақт дар кони мармари Тиллогул ба ҳайси муҳандис ифои вазифа намуда, сипас дар зодгоҳаш ба сифати омӯзгори тайёрии ҳарбӣ ба толибилмон сабақ додааст. аз соли 2002 дар конҳои тилло ва сурмаи Сарилах, Хангалас, Тиллокобӣ, Айхал ва интерни ҷумҳурии Ёқутистон муҳандис шуда фаъолият менамояд. зубайдуллоҳи амондуллоҳ аз овони мактабхонӣ ба иҷоди шеър рағбати зиёд дошт. зубайдуллоҳи амондуллоҳ ба таври худомӯз алифбои шеърро аз худ намудааст. дар иҷоди шеър маҳорати воло дорад. шеърҳояш самимӣ ва дилнишин ҳастанд. бояд гуфт ки зубайдуллоҳи амондуллоҳ ба жанрҳои суннатии шеърӣ муҳаббати зиёд дорад ва чакомаҳои худро дар асоси вазни арӯз эҷод менамояд. аз намунаи ашъораш бармеояд ки ба мусиқӣ таваҷҷӯҳи ӯ зиёд аст, зеро аз лиҳози вазн ва интихоби қофияву радиф чакомаҳои ӯ бо мусиқӣ иртиботи устувор доранд. барои далели ин иддао чакомаеро ба мизони таби шумо мегузорем. бинандагони арҷманд, дилам хоҳад равад сӯи душанбе, канори руди пуртуғёни варзоб. ба паҳлӯи чаноронаш нишинам, ки сарсабзанду зебоянду шодоб. чанори ёдгори родмарде, ки дар ҳифзи ватан ҷон бохт рӯзе. намонад пои душман то дар ин хок, фидои халқ худро сохт рӯзе. чанори роздори ошиқонаш басе бинҳуфта дар худ ҳасрати дил. ба тасвир омада зе ҷамъ бобе, навишта дар миёни сурати дил. чанори ёдгори дасти пире, ки дар ӯ монд мероси ҷавонӣ. кунун дар сояи он менишинанд, ба ӯ ҳасрат кунад аз нотавонӣ. душанбе пойтахти тоҷикистон, чанорони ту сарсабзу сарафроз. бувад шарёни ту дарёи варзоб, зи ғурбат мекашӣ моро ба худ боз. то ба имрӯз китобҳои ашъори зубайдуллоҳи амондуллоҳ бо номҳои тулӯи оташранги меҳр, рози танҳоӣ, хокисар ва оташ ва оҳе ки аз ҷигар дастраси хонандагон гардидаанд. чанде пеш маҷмӯаи шеърҳои ӯ бо номи гардиши гарде, таркиши дарде бо зевари нашр пероста гардид. китоб аз 148 саҳифа иборат буда фарогири 3 бахш мебошад. дар бахши аввали китоб шеърҳои дар қолаби шеъри озод ва ғазал эҷод кардаи шоир ҷой дода шудаанд. дар шеърҳои зубайдуллоҳи амондуллоҳ бахусус дар ғазалҳои ӯ вазъи зиндагӣ ва ҳолати замон тасвир шудааст. бояд бигӯем ки эҷодкор дар эҷоди шеър аз вожаву таъбирҳои сирф тоҷикӣ истифода бурдааст. бо навои булбулон дар кӯҳсорон зинда бош, ҳамнишини дӯстон бо аҳли ёрон зинда бош. бар ҷабини ёри худ дидӣ агар ожангро, шод мекун ёрро чун ғамгусорон шод бош. кӯзаи май мебарад дилро ба бозори ҳавас, соати айш аст бо ин бодахорон шод бош. дори дунё қимати мардӣ намегирад ба хас, мард бош эй дил, ба азми рӯзгорон шод бош. абр ғам дорад ба дил бо гирья ово мекунад, эй расида бар чаман чун оби борон шод бош. дар радифи рафтагон гӯяд зубайдуллоҳ сухан, умр кӯтоҳ аст бо ин гулузорон шод бош. дар бахши рубоиҳо 133 рубоии шоир ҷой дода шуданд. рубоиҳои зубайдуллоҳи амондуллоҳ хеле ҷолиб ҳастанд. бояд гуфт ки дар иҷоди рубоӣ шоир аз иҷодиёти шоирони маъруфи классику муосир, бахусус рубоиҳои Умари Хайём ва Устод Лоиқ илҳом гирифтааст, аммо ӯ сухани дили худро гуфтааст. мавзӯъҳои рубоиёти зубайдуллоҳи амондуллоҳ гуногун мебошанд. муште аз хирвор як рубоиро аз китоби гардиши гарде, таркиши дарде пешниҳоди шумо менамоем. бинандагони арҷманд, ободии ин мулк зи шери аҷам аст, нӯши лаби ошиқонаш аз ҷоми ҷам аст. сад сажда ба шоҳномаву ганҷи шифо, моро сари ифтихор бар ин ҳикам аст. бахши дубайтиҳо низ ба хонандаи закифаҳам писанд меояд. бештари дубайтиҳои зубайдуллоҳи амондуллоҳ лирикӣ мебошанд, аммо мавзӯъҳои иҷтимоиро ҳам дар ҳавои дубайтӣ хеле зебо ифода кардааст. қалам дар даст оям сӯи роғун, кунам тасвир бинам рӯи роғун. чу фарҳодам ба ширин ком додам,
که برقرار کنم در جوی راغون. شاعر معروف سفر امیرخان به حیث محرر در چاپی کتابی گردش گرد ترکش درد سهم خود را گذاشته است. بینندگان ارجمند، کتاب گردش گرد ترکش درد خیلی جالب و خواندنی است. شما می توانید نمونه آثار زبیدالله اماندالله را از شبکه‌های اجتماعی نیز پیدا نمایید. باور داریم که مطالعه چکمه‌های شاعر به شما احساس فرح و سرور را ارزانی می دارد.